Ассалому алайкум ба кулли мардиме ки видеои моро тамошо мекунанд. Моҳи шарифи Рамазон ба ҳар яки шумо муборак боша, бародаро. Имрӯз 26 марти соли 2023, имрӯз якшанбе, молбозори Мискинобод, бародаро. Ина бо баҳор омад. Файзобода нав дидина сабз шида уже. Навак баҳор омада, бародаро. Мерем хай съёмка мекунем, рангш бозор бозори хубай. Бозори рӯз пур як неда. Съёмкара кӯшиш мекунем ки съёмкаи беҳтарин шава. Подписатсияра ва лайка фаромӯш накунед, бародаро. Ина бародаро бо банд зин ҳама чӣ омада уже. Баҳор шуд охи. Ҳама чизи барои гов, мол, асп зинпин аст. Чанд сма оча бача? 1700 хай очаш. Кечай фасон. Иш яка? Иш 1300 сум мегирад хай бузургаш. Якш бузургаш бузург шуд. Ӯ чанд я? Ӯ ду чанд я? Иши? Иши як чу. И бараи калон ши? Иш як ним ҳазоро. Чандиян ё чанд сумиян? Э ки эшон чандиян ё? Солоғо. Иш ду соқа я? Тамом яшо ки Москвада бина, бина Москвада. 1400 сум мега бо савдо меша. Чанди кайса ака, чанди кайса? Ака сангали чанди кайса? 1400 кайса шунина? Чанд сум гирифтиш? 7600. Ҳар Амира тоқа чанд гирифти? 4600. 4600. Салом алейкум. Як ҳашт ду дусад. Як ҳаштод, ҳазору ҳаштод. Ира ҳазору ҳаштод, ҳазору ҳаштсад, як ними. Як ними солоғора гирифти. Як ними гирифти, як сесад. Хита нагирифтам ака, молора гирифтест. Молда мегирӣ? Солоға чанд гуфти ака? 3,5 ҳазор мега, фарби. Қисири буда барои киштан. 3,5 ҳазор. Ина чапшак 500 сум. И соло 1800, а? О, о. Без чашид, без. Тако чанд я тако? Ҳа. 1700 сум бони ка агая? Иёш чи? Иш чи? Иш така як 800. Чапшак чанд сумай майда қашқа? Ёшанда барои мол амалӣ барои боникадагӣ ина. Фарбиян, зурам. Ина бародару акай саичу айна чанд қабр навди? 800 сомон бизи молкон бизи ката ката 800 сомон. 1100 сомон бети бизан ҷудо бекини мебари. 1100 сомон. Фарбеҳи баҳорӣ. Фарбеҳи баҳорӣ ҳар я бизан уштур оре. 1100 сомон бода бузой бе бузола. Фаҳмиди қасир бузо. Бародару 60 кило 8. Номероша мемонем, бо зангиш бизанӣ, шавай рӯза. Шавай рӯза зангиш бизанӣ, кор мекунӣ. Телефон накунӣ ки бо 55 рӯи какасе чо 75 сомон, 1800 сомон. Ай 800 сар миша, ай 300, ай 300 сар миша, то 17 миша ҳаст. 300 сум? 250, ай 250. Бузолачаш 250. 250. Сар миша ҳама биз ката ката 1100 сомон. Мардак 10 мегира, 20 мегира. Як намегира баро. Алоқа ҳуши. О. 1100 сомон. Бизи зарби. 1100 сомон. Бузолаш 1100 я? Хати бузолаш, хати бузолаш 1100 сомон. Хеле арзон шуда. انا خريب زوره ختم هاي حبيب بزو انا هاي بزو هذا 100 سوم وقت بزوناش بزولان 900,000 چند تا میگیره؟ نمره چند بود؟ نمره چند بود؟ 935 68 04 70. اینا برادرو زنگ 800 سر میشه بزرگ ملکنی زنگ بزنی 800 سر میشه تو 1100 سوم به بزولا بزولا 1100 سر میشه تو بالا تو 13 دستاف کش خطی اینا با دستاف کردن دستاف کش خطی 20 تا خطی ببره در هیچ خونش نخواد. دو تا سه تا بگیره چی؟ دو تا سه تا بگیره ره میشه میگذره. دستاف کن میبری نره. چند سم اکاو تایلق بولگی؟ 3.5 گفتیم چند. اوش 3.5 گوی کالون چی؟ گوی کالون بغزه 7.5. بغزه 7.5 ولی دیرتر آیا؟ دیرتر آیا کم کم موموزم. این تایلقچه چی؟ این تایلقچه 2.5 که با ساده میشه. مودا آیا؟ مودا. اینا برادرو نرخ خیلی ارزون خای گو مولو بز گوسپند قیمت. اینا برادرو تایلقچه اکشم اینا. 7.5 اهلیش تا شیرش تا شیر داره ها اکا؟ ولی نه ولی ناو نه بغز اینا بغز بده 7.5 میگه. چندم سالشه؟ ها؟ چندم سالشه؟ دیگه سالش نه اکا سودوش گیسته میگه بگیریمش اینا. گوچه گوک شروع چند میشه گوی؟ 4.5 هزار شیگه نه؟ خچاک شروع نقطش یا هو اشته یا ایخی نقطش ها گوانم که بقا برای چفری قیمت شده از مفری ایلوق میگه برام برای اون قیمت شده کن تا خچا روی خشلوق چند سمیان یو؟ ایش 4.5 هزار ایش 5 هزار ها؟ یعنی قچک یا 4.5 میگه و شو 5. اینا تایلوقچه نره؟ مدای 2200 میگه اینا تایلوقچه که با سودا میشه خریدار باشی با ارزش. این 6000 میگه اینا نزدیک که چند بازار چند کد بازار سودا کی سنمور امیر سودا داره نه؟ ها؟ نه سوبرا که در یوتیوب میفرمود سیونکا دکنم. 6000 شیگه فربک شروع. اینا گو خیلی گوسالاش 9000 خریده اینا آمیه. انیخن 9000 خریده چوچوش شروع اینا. چندم گوسالاش باشه؟ چندم گوسالا بدن شندم میتونه که گوک شروع است. گوسالاکش مودا 9000 سومان خریده. گوسالاک نره مودا؟ نر بینه گوسالا نر گو اینا 7000 چند سم کرد بزرگ؟ 7700 کن نداده. خودش 8.5 میگه اینا. نه سودوش گیسن. فیروز چند کیسی؟ فیروز چندش کی؟ چندش کی؟ 7300. 7300 اینا فیروز کیسش. بوی شروع سینوش. او سودوش نه سودوک نه. نه بلوی سودا 7300. اینا خریدار گیزلان هم خیلی نگاه کن. جنگ جنگ جولای برای گو اینا. برای من اورا ته کی. همین گوساله چه بیخواد؟ تو باید مرا بفهمی. فهمیدم. 7700 ندادم امیرا. خوب اکام خریدم خوب. را بیام که بشینم. همین دیل دافتینی. لکه مادام خدا دیگه لکه تشای همین تش اکا. گپکی. سلام. همیرا بختو ای از اون شب اومد تا خاطر کاز اینا 7.5 7600 سودا شد اینا گو گرفتنش 7500. Э гови хушрӯ хола дақ дод. 7500 сум фирӯз. Ҷанг ҷанҷол кардем. Амо буги бира. Чанд сум? 9 та? 9000 ega ина ака. Бозор чӣ кард? Ҳа? 8 таш кард, ина фарби кард. Гови ҷой? Ай қилобод буда. Ака? 20000 гуфтем, бозор чӣ кард? Бозор чӣ мекунад? Қай хушрӯ калон. Қай калони хушрӯ. Чӣ секреза? Ёрсим каш. Қай қашқара. Ёздаҳ нӯҳсад савдо шуда. 11900 савдо шуда. Чанд сум шуда савдо? 11900 гуфтам. Гол ҷой? Хай дашти марзо буда ина, мардуми дашти марзо. Ай дибед ки шикорчӣ буда ина бо. Ина ира 15000 мега акам. Кило 63 гуфтесая? Ба гӯш 63 кардесая шака. Хоям як кайра мешиносем амад. Бозор да қой хуб ам медрора. Иш чанд сум? 14000 мега бу. Ҳарча чанд кайсан? Ҳарча 25000 кайсан мега. Қой фарби. Не бо қой хушрӯ айна. Не асп қай съёмка карги мира харидаги. У харам дурмай бозорда 600 сум шегай. Бозор хар. Ина харам дурмадай бачо ина 1000 сум шега. Бо савдо меша. Не ихтум. Э хар. Яка савдош кайса. Назан шо. Харима аст дайнака. Чира тайда харидани банда зина. Бо ҳору зеҳни.